вақте ман кӯдак будам орзуи дерин надоштам ки дар ҳама ҷо якум бошам. барам капитани машқ паш ҳамаро паразписанӣ мекардам. ҳар рӯз машқ, даст по кун ҳама ҷоро качат мекардам ки сахт шавам, то ки бифаҳмам кию ман. бисёриҳо боварӣ надоштанд ки ман ба ҳамин орзуҳо мерасам. не ки ман ҳаракат мекардам ки сахт шавам, ба ҳамон орзуҳом бирасам. барам қамар рафтам Вегас. саршид мон телевизора тез тез ки бачамай. ина бачаҷони худам. амхе ман ба орзум растам. барои ҳамин ҳар як шумо худитон орзу кунед, орзутон амалӣ мешавад. ролтон мечтац бывается.